ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон, дар деҳаи Чорбоғ гуфтагӣ аст, наздикои роҳи Калон аст бародарон. қобмуассисоти заминашон 10 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагии тайёр, 1 так халидор, баня, ошхона, дегдонхона ҳамин хел аст ва хонада мега ҷои лимонарни, яъне ки утеплёни барои ягон чи коридан, яъне лимонта чизе ки мега утеплёни ҷо дорад, лимонарни бародарон ҳамин хел аст. ремонти хона хай средня барои зиндагӣ мешавад. дар дуруни хона об аст, дарахтони мебаҳдиҳанда, гирди хона полни худ маҳкам аст, заминаш калона ки 10 сотиқ замин, 5 дар хона, қатъи калидор, баня, ҳамаш қоидавӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. бо арзони муомилаи хубам мекунанд. ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тавре дар номтон оформит карда метиҳанд. кадоми харидори аниқа мега бо арзонам мекунем, муомилаи хубам мекунем мега, дарахтони мебаҳдиҳанда дорад, об дар дуруни хона чӣ хел дисен ҳаста. номерои Россия аст ва номерои Тоҷикистон ҳар ҷош кор мекунад. дар рақамошон Россияда WhatsApp пайванда ва номерои Тоҷикистоншам кор мекунад. билайн марҳамат карда бутон мехарен. аз амин рақамо маълумотҳои бештарша гирен. ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Чорбоғ, ҷои сода мега одамо зиндагӣ доранд. марҳамат сарошона сум дар кора мега, бо арзон мешавад занг занед. квартираи фурӯшӣ аст баъдро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳраки Сарбан, яъне ки номи ҳозира шаҳраки Левакан мешавад, пеши светофор, яъне ки центр мешавад баъдро шаҳраки Сарбан, пеши светофор. духонага квартира аст дар сеюм ошона қарор дорад. 45 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, баня, кухни, обши баъдро дар дуруни хона ҳамаи намуди мебелу, кондитсионер, телевизор аст. не ки бо баъзе чиzoш савдо мешавад. баъзе чизошро мегире мега, баъзе чизошро мемоне мега, намегире ки хона ремонти хуб ҳамаи шартош муҳайё аст. фурӯхта мешавад бо нархи $17,000 ки бо арзонам мекире мега, $17,000 савдои хубам дорад. лаби роҳ дар ҷои беҳтарине. духонага квартира 45 квадрати сеюм ошона. номерои Тоҷикистон аст ва номерои Россия аст. имо WhatsApp пайваст дорад. кадоме ки мехарад бо муомилаи хубам дорад. шаҳри Бохтар, яъне ки ноҳияи Сарбан, ё ки шаҳраки Сарбанда мегӯяшад, ҳози Левакан. марҳамат бештар маълумот аз рақамошон гирем, бо савдо ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, дар павароти Ленинград гуфтагӣ аст. ленский раён мешавад, кӯчаи Сароб, яъне ки пеши дарёи Кофарниҳон гуфтагӣ аст. соҳибшон 3 сотиқ замин аст бардор ки 3 сотиқ масоҳати заминашо ду дар хона кардагӣ ки хона коробка аст бардор ки бо ғишти, яъне семенблок кади болош пӯшондагӣ аст. коробка ҳамин хел хона аст. 3 сотиқ замин. сарошона сум дар кора мега, бо нархи арзон мефурӯшад. 55,000 сомонӣ бо ягон чи муомила мекунам. дар инҷа об шуда фақат ҳамин свечахтон мегзаронад, яъне ки шукатор ҳамин хел коро мондагӣ аст. ду дар хона 3 сотиқ замин, ноҳияи Рудаки, хонаи арзон ки хона ёфтан қинай. ва кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат рақамошо монда. дута рақам аст, як рақамои ҳардош Тоҷикистон баъд таш номерои вавила, таш номерои тисели Тоҷикистон ҳардош кор мекунам. марҳамат тамос гирем, бо арзонам мешавад. садошона мега тоқа сум. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст баъдро қарор дорад нашам дар шаҳри Бохтар, яъне ки аз бозори Ҳоҷи Шариф 1-5 километр болотар аст, пеши мости ЖД. бадан дӯстоне ки аз ҳамин территория хонаҳои арзон суроғ кардан, ина барои шумо хонаи арзон. маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин аст ки як дар хона кардагӣ аст ки бо барои дигар хонаҳо фунда мерехтагӣ аст. хона коробка аст бародарон. чӣ хеле хитор мебинед. шаҳри Бохтар аз бозори Ҳоҷи Шариф 1-5 километр болотар,
пеши мости Ҳоҷи Шариф. Фурӯхта мешавад бо нархи 85000 сомонӣ. Бо арзон нам мекунанд. шебен рехта гедшам девол дорад, об сӯйда аст. Фақат хай камтар сохтмонш нопур аст. Инаша худатон мекунем. 85000 сомонӣ мега бо муомила ва савдои хубам дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат рақамҳо шумурдагӣ срочно мегад мефурӯшем, бо ягон чи муомила мекунем. Марҳамат 85000 сомон. Квартираи фурӯши навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт райони Сино гуфтагасай, яъне ки райони Меҳқалон 50, яъне ки ва райони Меҳқалон гуфтагасай соҳибош. Хай дигарша худтон мегирем. Як хонага квартира аст дӯстон, дар дуюм ошхона қарор дорад, 45 квадрати метр ки ранги духонага аст бадрон, ошхона баня ҳаст, обсӯтам пастяни дорад. ҷои беҳтарин мегад, хона бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин аст, кондитсионер, термоз, отоплени, оби гарм ва хулоса ҷошам ҷои соза мега соҳибшон. райони Сино Меҳқалон бадрон. Фурӯхта мешавад бо нархи 290000 сомонӣ. Бо арзон ам мешавад, неки хона ҳамаи чи дорад, неки нагуфтям бо ҳамаи чиша метия наметия иша нагуфтам худтон ани қада мегирем. Бо нархи 290000 сомонӣ арзон мешавад. номери ва вилоншо мондаги аст, кор мекунад. марҳамат тамос гиред, аз шумо хоҳиш ки лайка гузоред ва навор дар васаи мо падилса кунед. хонаи фурӯши навбатӣ аст бадрон, хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ нашам қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе, райони Сино гуфтага аст, пеши пушти бозори фаровон. Ами хел маълумот аст. хоб заминашон бадрон, масоҳати заминашон 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардага аст ки якта калидор, кухни, баня, ошхона, дегдонхона дора мега соҳибшон, гедош маҳкам. хай ремонти хона ҳамашон ремонт аст, баъзеашон ремонтои нимкола кардага барои зиндагӣ меша. хоҳем бо як хатон рангбор ами хел коро мекунем. срочно мефурӯшад мега бо нархи 290000 сомонӣ. бо арзон мешавад, об ва свети шаҳрӣ дора мега, ҷои соз аст, одамо полни худ зиндагӣ доранд. ноҳияи Сино пушти бозори фаровон гуфтага соҳиб 290000 сомонӣ. бар кадомтон агар ягон маълумотш ки фаҳмо набошад, марҳамат рақамҳошро мондаги мегафон метавонем пурра маълумот аз ами рақам гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар тарафҳои гипразем, пеши бозори деҳқон бозор гуфтага аст соҳибшон. гипразем лаби роҳ дар гуфтага пеши бозори деҳқон. духонага квартира бадрон дар даҳум ошина қарор дорад, 55 квадрати метр ки лифт, об, свет, кондитсионер, термос ҳамаш қоидави ремонти соз аст барои зиндагӣ 100% тавра. лаби роҳи калона мега ҷои соза. даҳум ошина, духонага 55 квадрати метр. хона ҳамаи шароитош муҳайё аст, фақат метавонед зиндагӣ мекунед. бо нархи 340000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон, муомилам кадам метавонад мега, кадоме ки мехарад хоҳад бия аз пеш аввал бина мега, баъд савдо мекунем. номерошон ва вилон аст, кор мекунам, марҳамат тамос гиред, арзон мекунам. шумо дам агар хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, мошин, ягон техника, чизе ки набошад барои фурӯхтан, метавонед ки маълумот ва суратша роӣ кунед. мо дар видеои оянда ин хеле реклама эълонда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузорем ва навора падилса кунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар ноҳияи ҷалолдини балхӣ гуфтага аст. ноҳияи ҷалолдини балхӣ румӣ тарафи чапаев калхозобод мешавад, аз қурған яъне хело болотар. 8 сотиқ замин дорад бадрон ки 5 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, баня, кухни, оғол, дегдонхона, ошхона ҳамхали дар беруншам дорад. дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, рӯи ҳаволи битон, гирди хона полни худ маҳкам, ҷои навес барои мошин монданам дорад. аз ҳар як кадом дутаи мегад хаста, ду ошхона, баня, кухни ҳамаш қоидави ремонт кардагӣ. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 350000 сомонӣ бадрон. бо арзон мекунем, неки фақат ноҳияи ҷалолдини балхӣ ро мегуфта аниқ маълумотш нест ки кадом кӯча, кадом ёки ноҳия ёки ягон деҳаи нагуфтам бадрон, неки ҳам территорияи района мега, ҷошон ҷои соза. 350000 мегад соҳибшон мегад, бо арзон мекунем, яъне ки 350000 сомонӣ. срочно мегад сум дар кора, бо арзон мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат рақамҳошон тисел аст, кор мекунад, тамос гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нашам яъне ки пойтахт райони Фирдавсӣ гуфтага аст, яъне ки поёни корвон мега соҳибшон. духонага квартира аст бадрон, дар якум ошина қарор дорад, 52 квадрати метр ки об, свет дорад, ошхона, баня, кухни, термос, кондитсионер, отоплени дорад.
яъне ки баъдро кадоме ки мегӯяд конкретна харидор боша қаттиш кухни гарнитур ва шифонер ҳамеошам қаттиш мега метием фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ бо арзон намешавад хона мегӯяд ремонти замонавӣ новостройка дом ҷои соза мегӯяд 52 квадрат якум ошинаи духонага квартира 255 000 сомонӣ баъдро яъне ки мо содда карда мефаҳмонем ки шутобе ки шумо да фаҳмо бошад ки мо ҳамаша угул ба угул мефаҳмонем ки шумо фаҳмед кадоме то ки мехаред хамошро мондагӣ аст номерои билайна кор мекунад тамос гирен маълумотои пурраша гирен сроша мегӯяд бо арзона мешавад шумо дам агарам хали квартираи фурӯшӣ бошад ё ки заминай хонае мошинае мағозае чизе ки набошад хоҳед фурӯхтан маърамат сурат маълумот адрес ҳамаша роӣ кунен мо дар видео инамихе реклама чут карда мепартоем квартира фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадорон инашам дар шаҳри Душанбе ки чӣ хеле шумо дар комментария фақат хоҳиш мекунед ки ай шаҳри Душанбе монем ай шаҳри Душанбе фақат мегӯянд ина ҳамаш ай шаҳри Душанбе барадорон ҳамаш баҳри шумо ҳастаи квартираи фурӯшии навбатии мо дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе барадорон ки лаби роҳ да мега соҳибшон як хонага квартира дар панҷум ошина қарор дорад доми панҷум ошина панҷум этажда қарор дорад 42 квадрати метраи обсвет пасяни ҳастаи ошхона баня кухни яъне ки мошинаи ҷомашӯӣ ҳамихе термис обшим ҳама чиш ҳастае ки мефурӯша мега бо нархи 255 000 сомонӣ бо қадиш як калидори дарозам дорад яъне ки можна на духонагам када метонем барадор 255 000 сомонӣ бо арзона мешавад номерои билайн дора мега кадоме ки конкретна мехара мега хона ҳамаи шароитош муҳайё аст иша бо яъне ки худшон ба телефон мефонанд ки бо баъзе яъне ки ҳамаша метиҳана мета иша қатъи худшон маслиҳат мекунен аз шумо илтимос дорам ки фақат одамони харидор мега баъдро кадоме шумо ки хонахар бошед квартирахар бошед заминхар дар комментария пурра карда нависед ки аз кадом территория мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадорон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт яъне ки 65 микрорайон назди булучини гуфтагӣ астаи наздикои яъне торгови центри сиёма барадор ҳамихе маълумот астаи торгови центри яъне ки супермаркет сиёмаи нав як хонага квартира аста дар якум ошина қарор дорад 25 квадрати метраи обсвет дорад ошхона баня кухни ҳамаш муҳайё астаи срошона мефурӯша мега бо нархи 230 000 сомонӣ арзона мешавад дар пеши квартира мегад садик мактаб поликлиника бозорча аптека яъне ки торгови центри сиёма ҳамаш хело наздика мега ҷои беҳтарин 65 микрорайон барадорон бо нархи 230 000 сомонӣ бо арзона мешавад рақамошон аста кор мега кадоме то мехаред маърамат тамос гирен квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам райони Сино гуфтагӣ аст яъне ки дар гипразем барадорон ҷои соза мегӯяд духонага квартира барадорон не ки даже мегӯяд сехонага аст якта барои детский ком гардеробная мегӯяд яъне ки детский ҳам дорад ки ваяншам уже сеюм хона ҳисоб мехӯра мега ҳастай дар чорум ошина қарор дорад 56 квадрати метрае обсвет дорад ошхона баня кухни ремонти замонавӣ кардагӣ астае ки срошна мефурӯша мега бо нархи 340 000 сомонӣ яъне ки уже сехонага квартира мега ҳисоб мехӯра яъне ки спални барои ҷои кӯдакона ҳам отделни дорад райони Сино яъне ки гипразем барадорон бо нархи 340 000 сомонӣ мега савдо мешавад яъне ки ҳамира мега арзонтар карда метием баъдро хай маълумотоша ҳамаша мо шумо да фаҳмода наметавонем кадом метавонед ки мехарен рақамошон кор мекунад бо тамос мегирен рақамошон номерои тисел шумо дам агарам хали квартираи фурӯшӣ хона мошин мағоза чизе ки набошад барои фурӯхтан маърамат сурат ва маълумотро роҳ кунед мо намехе дар видеои оянда рекламада мегузорем ин бо 12 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо